дар дуконҳои китобфурӯшии шаҳри душанбе китобҳои эмомалӣ раҳмон, президенти тоҷикистон ва асарҳои марбут ба кору шахсияти ӯ серхаридоранд. ба қавли китобфурӯшон, як соли ахир ба ҷуз моҳи август ва сентябр ки сокинон китобҳои дарсӣ мехаранд, муштариён бештар асарҳои эмомалӣ раҳмонро суроғ мекунанд. абуалӣ умарзода, китобдори маркази фурӯши ошиёни дониш, ҳамарӯза аз китобҳои таърихӣ то 10 адад мефурӯшад ки аксарашон китобҳои раҳмонанд. масалан китобҳое ҳастанд ки инҳо аслан қимати инҳо аз 40-50 сомонӣ боло ҳастанд. китобҳое ки ман ба шумо нишон додам иборат аз 10 ҷилд ҳастанд. масалан сар мешавад аз китоби дар бораи корҳое ки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон карданд, ҳамчун наҷотбахши миллат. ин аз рақам дорад, аз ҷилди 1 то 10 аст. харидорони аслии китобҳои президент дар маркази китобфурӯшии ошиёни дониш омӯзгорон, донишҷӯён ва мансабдорон ҳастанд. дар бисёре аз донишгоҳҳову макотиби кишвар гӯшаҳои китоби пешвои миллат таъсис шудааст ва эҳтимол донишҷӯёну омӯзгорон барои он гӯша китоб харидорӣ мекунанд. баъзе харидорон 10 ҷилди китобҳои раиси ҷумҳурии тоҷикистонро ба якбора мехаранд. мисол ман таваҷҷӯҳам зиёд аст ба ин хотир ки ман 10 ҷилди мақолаҳои роҳбари давлатро дорам ки барои ман хеле зарур аст барои дуруст истифода бурдан воқеаҳои таърихиро. албатта шахсоне ҳастанд ки мансабдорам бошанд ё дар идораҳои давлатӣ кору фаъолият кунанд ё дар идораҳои хусусӣ кору фаъолият кунанд. шахсоне ҳастанд ки китобро хариданашро дӯст медоранд, не ки истифода бурданашро чандон дӯст намедоранд. дар китобфурӯшиҳо китобҳои зиёде дар бораи шахсият ва фаъолияти раиси ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон бо забони англисӣ ҳам дар маъраз гузошта шудааст. харидорони аслии ин китобҳо хориҷиён, махсусан сайёҳон буданд. китобе ҳаст ки ҳам ҳамун воқеаҳоу бурду бохтҳои ҷумҳурии моро дар бар гирифтанд, ҳамун мушкилиҳои давраи истиқлолиятро дар бар гирифтанд. харидану хондани китобҳои раиси ҷумҳурии тоҷикистон ва овардани иқтибос аз он барои мансабдорон далели садоқату сарсупурдагӣ ба сиясати раҳмон ба ҳисоб меравад. ҳамарӯза ин аз суҳбатҳо дар телевизиону радиоҳои давлатӣ ба мушоҳида мерасад. шояд миёни онҳо бошанд нафарони ангуштшуморе ки вақт пайдо кунанд ва ин китобҳоро варақ зананд, вале дар асл фикр мекунам ки бештар аз 80% онҳо мумкин ки танҳо ба хотири худнамоӣ, ба хотири пешорои меҳмонони дигар, нишон додани он ки онҳо ба асарҳои президент таваҷҷӯҳ доранд, мехонанд, раҳнамои кори худ қарор доданд, танҳо ба ҳамин хотир эҳтимол дорад ки ин асарҳоро дар ҷавонҳои худ ҷой кунанд. эмомалӣ раҳмон ки 23 сол боз шахсияти аввали тоҷикистон аст, зиёда аз 20 китоб дар бораи таърихи тоҷикон ва забони тоҷикӣ нашр кардааст.